анвар ахмедов барои гирифтани пуле ки бародараш аз русия фиристодааст ба бонк равон аст. ба гуфтаи вай хонаводаи онҳо асосан аз ҳисоби ҳамин маблағҳои интиқолӣ рӯзгорашонро пеш мебаранд. маоше ки дар тоҷикистон мегиранд танҳо ба харидани маҳсулоти ниёзи аввал мерасад. анвар аллакай паёмади ҷанг дар украинаро эҳсос кардааст, зеро мегӯяд бародараш назар ба қабл барои онҳо пули камтар мефиристад. камтар рӯй кардааст. қариб 30-40% кам шидааст. коршон сист шидагай. неса ис дамҷарам ғам додесан, документ, патентш қимат шидагай. ҳамма зиндагишон ҳам ҷаран мушкил шидагай. ба мисли оилаи анвар аксарияти хонаводаҳои муҳоҷирони дигар низ дар тоҷикистон мегӯянд интиқоли маблағ аз русия коҳиш ёфтааст. таҳримҳои эълоншуда дар муқобили русия қурби рублро поин бурд ва мизони бекориро дар он кишвар афзуд. дар 3 моҳи соли ҷорӣ расман беш аз 60 000 муҳоҷирони меҳнатии тоҷик ба ватан бозгаштанд. نیست کار نیست تاجیکستان آمده 10 تا روی کنه 5 تا روی میکنه نیم حاضرش. соли гузашта муҳоҷирони тоҷик тариқи низомҳои пулфиристӣ ба ватан ҳудуди 1 миллиарду 800 миллион доллар маблағ интиқол доданд. агар пешгӯии бонки осиёи рушд амалӣ шавад, соли ҷорӣ тоҷикистон аз муҳоҷирон дар русия камтар аз 1 миллиард доллар дарёфт хоҳад кард. иқтидори содиротии тоҷикистон аз ниёзи воридоти молу хидматрасонӣ 3 маротиба камтар аст. дар гузориши бонки осиёӣ гуфта мешавад, касри тавозуни савдои хориҷӣ маъмулан тавассути интиқоли пул рӯйпӯш мешуд. дар гузориш аз ҷумла омадааст, агар пули муҳоҷирон набошад, молҳои асосии воридотӣ, яъне маҳсулоти озуқаворӣ ва маводи сӯзишворӣ низ намешавад. коҳиши интиқоли пул паст шудани қобилияти харидории шаҳрвандон. иқтисодшинос Фозилҷон Фатуллоев паёмадҳои баъдиро номбар мекунад. дар иқтисоди мо аллакай вобастагии занҷираӣ ба амал меояд, яъне ҳар қадар қобилияти харидории шаҳрвандон кам гардад, фаъолияти соҳибкорӣ дар кишвар ҳамон андоза заиф мешавад. ҳар қадар фаъолнокии соҳибкорӣ дар кишвар паст бошад, ҳамон андоза самарнокии сиёсати молии тоҷикистон поин меравад, яъне ба хазина андози камтар ворид мешавад. фатҳуллоев мегӯяд мақомоти кишвар бояд барои наҷоти иқтисод фавран чораҳои муассир андешанд, вале тибқи мушоҳидаҳои ин иқтисодшинос то кунун ташаббусе дар ин росто ба назар намерасад.